Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом TJ. Айни замон дар Южни қарор дорем, мости Султони Кабир. Аз ин тараф тарафи текстил ва танка мешавад. Аз ин тараф Султони Кабир мешавад. Ва аз ин тараф Колхози Россия. Хонаи имрӯзамон дар посёлкаи Южни, маҳаллаи Шодиёна, кӯчаи Хайрулло Абдулло 7 ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. ҳавли 4 сотиқ замин ва 4 дар хона плюс прихожая дорад. таъмири бениҳоят аҷоибо дорад. Ҳамашро камтарпас нишон дода мефаҳмонем. замини ҳавлӣ ба пуррагӣ ҳамаш брусчатка задагӣ, ороиш додагӣ. ҳавлӣ низаметни уклон кардагие, то ки ягон хел об ҷамъ нашавад. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо прихожая ва 3 ҳуҷраи истиқоматӣ. дар ин ҷо 4 ҳуҷра меҳмонхона, ошхона ва дар он ҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом. аз ин ҷо агар болотар равем, веранд ва худи чихеле ки мебинед бино мансард дорад. мансардаш тайёр аст барои дуюмошина кардан. фақат перегородка мекунену утеплит мекунед, тамом. ин ҷо даромадгоҳ яъне прихожая мебошад. полҳои ҳама хонаҳо чӯбиянд дӯстони азиз. поли прихожаям чӯбӣ мебошад бо айболож ламинировании обояй. дарҳоям ҳамашон чӯбиянд. дар ин ҷо 1 ҳуҷраи истиқоматӣ, 2 ҳуҷра ва 3 ҳуҷра. ва ин ҷо 1 ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона яъне зал мебошад. боз як чизро хотир расо мекунем ки ҳама хонаҳоя патологошон натиҷной мебошад. яъне натиҷнои патолог доранд, рангошон иваз мешавад. ва дӯстони азиз, деволои хона венецианский мрамор задагианд. пол бошад ҳамаш паркетни чӯбай ручная работа, боз аз болош ороиш додагӣ. гирди давра ки рангаш сиёҳ мебошад, ручная работа аст дӯстони азиз. мобайн ҷои телевизор аст ва 3D обои задагианд, яъне рангаш иваз мешавад вобаста аз куҷо шумо мебинед ва аз вақту соат, яъне рӯзона ё шабона. акнун мегузарем ба детский, яъне ҳуҷраи кӯдакона. ва ин ҷо ҳуҷраи кӯдакона яъне детский мебошад. абои патолог бо худаш фосфор дорад, дар торикӣ аҷоиб рӯшан мешавад. боз як маълумоти дигар, ҳама хонаҳо алоҳида автомати свет гузарондагианд. ва ин ҷо ҳуҷраи хоб яъне спальня мебошад, 3 ҳуҷра. ҳамаи ремонт бо сифат мебошад ва ҳамаи маҳсулот падзаказ ай Туркия ва аз Русия овардагианд. финский печка мебошад, 4 хонае гарм мекунад, яъне меҳмонхона, ҳуҷраи хоб, детский ва прихожая. ва полкае ки дар назди печка ҷойгир аст, аз венецианский мрамор кардагиай ва барои телевизор, музыкальная гарнитура ҳамаш гузарондагӣ. ва ин ҷо охирон, яъне 4 ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона мебошад дӯстони азиз. ва ин финская печка мебошад, 4 хонае гарм мекунад, кумур, ҳезум ва газ қатъӣ метавонад гарм кунад. ва ин ҷо ошхона, кухни гарнитур дорад. масъалаи об
мушкилӣ нест дӯстони азиз, ду линияи об дорад. Бо барқ ҳам мушкилӣ нест, ҳама вақта мебошад даруни шаҳрай сталбаи сфед дар назди хона мебошад, метавонед 380 гузаронед. ва инҷо ҳамом яъне ванна термекс ҳаст, дар таги термекс бошад ҷо барои мошинаи ҷомашӯӣ. Поли ванна бошад керамическая плитка кардагиай. деволо жидки абой кардагиай, яъне дар зимистон худаш гарм мекунад, дар тобистон худаш хунук мешавад, технологияи аврупоӣ. Даруни душ полуш маззага кардагӣ, а поли худи ҳамом чӣ хеле ки гуфтем керамическая плитка. ва мана ҳамин жидки абой мебошад. ва инҷо ҳоҷатхона мебошад, мисли ҳамом жидки абой кардагиай канализатсияам ҳаст, бо оби гарм ва оби хунук таъмин аст. ва ин мустабхона мебошад. нархи ҳавлӣ бошад $75,000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран, ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. тақрибан 800-900 метр аз раҳи калон то хона мебошад. марҳамат дӯстони азиз, масоҳати хона 100 метри квадратӣ мебошад. агар ҳатто ҳамон квадрат хати ҳам ҳисоб кунем $750 меғалтад, ки хона бо таъмири бениҳоят хуб бо шароитҳои беҳтарин таъмин аст ва боз 4 сотиқ замин дорад. сарҳади ҳавлӣ аз мана ҳамин девол то охира меравад дӯстони азиз. ва ин веран мебошад, тагаш падвал аст. ва чӣ хеле ки мебинед замини ҳавлӣ аввал паст буд, баландш карданд. барои ҳамин ҳавлӣ боз погребам дорад. ва дар ин ҷо веранд тобистона, деволош хишти пухтақатияй ва ба ҳазур метавонед дуюм мошинаам бардоред, чунки фундаменташ ҳамхали имкониятро дорад. ва тагаш полни падвал аст дӯстони азиз. мана ҳамин таххона мебошад. чӣ саволе ки доред ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед, ватсапам доранд. ҳатман аз номи канали Дом Тиҷей муроҷиат кунед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад дӯстони азиз. дар охир фақат як чизи дигарро боз хотиррасонтон мекунем. соҳиби хона нақша доштанд мана ҳамин ҷоя полни навес кунанд. барои ҳамин махсус материали поликарбонат овардагианд. бениҳоят материали босифат мебошад, материали аҷоибот аст. барои ин материал маълумот гирифтан ба соҳиби хона муроҷиат кунед дӯстони азиз. полни мана ҳамин ҷо бояд навес мешуд. ва кадоме ки харидори аниқ аст, метавонед қадди соҳиби хона маслиҳат кунед. мана ҳамин материали поликарбоната ба шумо баробари хона метиҳам дӯстони азиз. чӣ саволе ки доред ба соҳиби хона занг занед, қадди шумо маслиҳат кунед. ҳозир бошад ҳамин материалро ба шумо нишон метиҳем. мана ҳамин материал мебошад дӯстони азиз, поликарбонат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.